дӯстони азиз ассалому алайкум. имрӯз 17 августи соли 2026 аст. қарор дорем дар шаҳри Турсунзода. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам Чихел Ғуломҷон дар шаҳри Турсунзода бо фарзандҳояш парвариши ангурро ба сатҳи баландтарин, қуллаҳои баландтарин бурда расонидааст. фикр мекунам Тоҷикистон дар сатҳи ангурпарварӣ дар ҷои якум меистад. ва ман ҳозир истодагам дар назди буттаи токи ангури аватар мегӯянд ин Мондуропс аст, амрикоӣ аст. бинед ки 6 сол пеш ман дар $1000 як қаламчаашро овардам. ҳозир чӣ қадар боғ дар Тоҷикистон аз ҳама як қаламчаи ман овардагӣ зиёд шуд. мо ҳозир нишон метиҳам ба шумо. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ман ҳамин ҳозир як ду хушашро бурем. мана аз наздик бинед. ин кишмиш аст, ин бедона аст. ин Рустамҷон, ин хушҳои калон-калонаш кани калон буд. Шиндетон? Куҷо рӯй каде? Қазоқистон. Дӯстони азиз, дидед ки аллакай ҳозир ман дар раҳ ҳамсӯҳбат шудам, як 40-50 тонна аллакай Қазоқистон бор рӯй кардагиам. ин ангурро бинед. қадди чилики ман мебошад. қадди ангушти ман мебошад 6 сантиметр ва ниҳоят боз ба мазаам шудааст. ҳозир бо як 10-15 рӯз дигар истад ин бениҳоят ин ҳам борин ширин мешавад. ина бинед. ҳозир ман мехӯрам. ин бедона аст. қарс мекунад. ширин шудааст. дӯстони азиз, бозор ки рафтед, аминҷа биё. ин хелеша нагиред. ин хом аст. ин туруш аст, нагиред, пулатон месӯзад. сиёҳ шудагиашро гиред. чӣ хеле ки ман ҳозир нишон додам ба шумо, мана сиёҳ шудааст. мабинед? анаминашро мегиред. дӯстони азиз, аз ин мо қаламча кардаги ҳастем, яъне ниҳол парвариш кардем. ниҳолашро ба фурӯш мебурорем. ҳар сол арзон буд. ин аз $1000 сар шудагӣ буд. омада ба 30 сомон фуромад ниҳолаш. аз мо дархост кунед, ниҳолиро мо ба шумо меёбем. мана дӯстони азиз, ҳозир як навор карда боз аз та оператори мо нишон метиҳад ба шумо. аз ин ангур ки кардед, ин ангурро бинед ки то охира пазонда хӯрдан дар кор. беҳтарин ангур аст. дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. мана акун як тамошо кунед, як 20 дақиқа поён, 20 сония поён гирифта нишонтии ҳамашро. мана мо бошем, мегузарем ба чиндани ангур. ин як чиндани ангур як ҳаловате дорад. ина бинед. ман чиндам, як ҳаловате дорад. роҳат мекунед, мечинед, дар даруни қутӣ мемонед, бо дасти худ боғ кунед. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? агар ки шумо боғ кардане бошед, як агура масоҳати калонро накунед ки аз ӯҳдааш намебуроед. 1 гектар, ним гектар кунед. донед ки коригар доред, донед ки метавонед кардан ҳамвақт кунед. наметавонед, ба дилатон монда мешавад. давомашро дар дигар навор гап мезанам. дар паноҳи худо бошед. биё сиёҳо шарт мо ёбем. мон шуда замин дамон вазвини накунад. ами сиёҳ боша. башам. ами сиёҳай.